ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва обуначиҳои канали мо Насим Теҷе. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон худованд нигаҳботон бошад. Дӯстони азиз, як бародари тоҷикмон аз давлати Хитой трактор равон мекунад ба Тоҷикистон. Хулоса ҳамин навора ногузаронда бо диққат то охир тамошо кунед ки беҳтарин навор шудагиай. Ба шуморо агар трактор, мини трактор, хулоса якчанд намуди тракторҳоро дар ҳаминҷа мо дар равон кардагиан, мо рекламашон мекунем. Шумо бо диққат тамошо кунед ки мисол ба Тоҷикистон чанд сум мешавад, доставка чанд сум мешавад, нархи трактори худ чанд сумай, ҳамаша дар ҳамин навор гуфтагием. ба хотири меҳнатои мо шербачо яктаи лайка бизанед ва дар канал ҳатман подписатсия кунед, чунки ҳамарӯза иншоалло ки аз нархи навои трактор, мошин, хона, замин шумо бохабар мешавед. Канали мо канали бениҳоят дар кори. Зинда бошед, ҳазор раҳмати калом барои дастгирон. Дӯстони азиз, телеграм канал кушодаги ҳастем, бидоред ҳама каса дар телеграм канали мо подписатсия кунед, иншоалло ки беҳтарин мешавад. Зиндаву сарбаланд бошед. Ба ҳаматон тамошобӣ фароғатро хоҳон ҳастем. салом дӯстони азиз, касоне ки бор дошта бошед, марҳамат ба ширкати Акай Парвиз муроҷиат кунед. Борҳои шуморо аз Москва ва Московская област гирифта ба ҳама ҷойҳои Тоҷикистон равон мекунад. Дӯстони азиз, ин бародармона як сол шид мо рекламаш кардесем. Алҳамдулилло ки борҳои мардумро бурда расондеса бе ягон мушкиле ва 100% одами боварнок мебошад. Марҳамат аз номи сумонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, шумо тайёр ҳастед ки инак мо наворо сар мекунем. Мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Трактори фурӯшии Юто 904 аст. Бародари азиз, соли баромадаш 2025 сол. Нави пачка аз завод як даст фақат худ ҳайш мекунӣ. Падзаказ гуфтем дӯстон аз Хитой доставка то границаи Кулмара. Дар давоми 15-20 рӯз дар граница мерасад. Кондитсионер дорад, печка, хулоса MP3 компрессор, ҳамаи чиз дорад. Нарша 180 000 сомониш мега, доставка то границара. рақамҳои ватсапаш дар экранҳои шумо монагиад дӯстон. Марҳамат, метавонед занг бизанед. آخرجان اینا ما تراکتر کا قبول کردیم نصیب باشه همین کلوچات نظر روی مکیلتماس موبایل دیگه قبض نیست خدا سربلند تنج امون باشه همیشه کارات پر باز برکت الله اینا تراکتور جلوی اینا سپوریدیم صاحبش دا زوادید کردیم همه 100% یگان کامبینی نداره فقط کلوچ ایوج برآمده ایما کلوچ چمدونچا دیگه همه 100% توره اینا جلوی ما اجازه دادیست مایل خوب بچه جان. дӯстони азиз, хайд дестем ки клиентошон чихел яъне ки бениҳоят хирсан ҳастанд аз тракторҳо. Мегузарем ба дуюмин трактори фурӯшиямон. Трактори Велфанг 904 аст. соли баромадаш 2025. Падзаказ гуфтем аз Хитой то душанбера доставка мекунад. сроки доставкаш аз 20 рӯз то 30 рӯза доставка то Тоҷикистон мерасад. Кондитсионер, печка, компрессор, яъне ки MP3 дорад. нарша 128 000 сомониш мега, қатъи доставка ва растамошкаш. рақамҳо барои тамос, рақамҳои ватсапаш 808 86 86 22 қатъи метавонед ба ҳамин рақамҳо ватсапда занг бизанед. اینا равшанҷон اینا як трактори дигаата اینا гусельчка дести اینا соҳибишон гирифта اینا соҳибош даволния хурсандам حرکت کنیم заказа фақат заказ اینا гирифта апкатка кардана سات پویده های کردیم دیدیم عجیبات های چی دکجون حضور رحمت مال خوب روی سفیر شما ده اینا равшанҷон صاحب трактор اینا جوراکا از طرف شهر توس اینا трактор قبول کردن اینا گاوزانا چی خیلی اکجون трактор трактор соз ина кадаги вадашта овард мобайни я мода заводи кардем дидим нарсипоша майда ҳайкада мерем навдеи шарту ин акаҷон насиб кина ҳама монда насиб кина ҳамин тракторо илоҳӣ майл акаҷон хош шава
odam qiziq doshta bo'lsa ina zakaz qilna garantiya biday ina mibiyora ina adresiz dushanbida rastamoshka pastamoshka shakada metiya va savdo mekinin chiqil traktor zakaz qilin mibiyora odami bovori biday. дӯстони азиз, сеюмин эъдоли мо касоне ки деҳқон бошад барои боғшона мини трактор гуфтагӣ буд. ина марҳамат мини трактор волонг 804 астаи соли баромадис 2025 сол, яъне ки нави пачка бардори азиз. даставка то душанбера аз 25 рӯз то 30 рӯза дар тоҷикистон мерасад. компрессор дорад. нархи трактор бошад 88 000 сомонӣ. гуфтем дӯстон, қати даставкаву растамошка ҳамаи чизиш қати 88 000 сомонӣ мешавад. рақамҳои ватсаби ҳамин бародар мондагиай метавонед занг бизанед ё ин ки дар ватсап нависед ва аз номи сомонаи мо Насим ТJ салом расонед. марҳамат дӯстон. дӯстони азиз, ина марҳамат трактори арзон дарохост кардаги будем. трактори Sito 904 мебошад. соли баромадиш гуфтем 2025 сол. даставка то душанбера, сроки даставкаш аз 25 рӯз то 30 рӯза. иншоалло ки бе ягон камбудӣ, бе ягон мушкилӣ бо хости Аллоҳ дар Тоҷикистон мерасад. кондисионер, MP3, вентилятор, компрессор ҳамаи чиз дорад. ягон камбудӣ надорад. салонаш бениҳоят тоза. хулоса нави пачка яким одам дӯстон хеле мешавад ки ҳайш мекунӣ. нархи ин трактор бошад 122 000 сомониш мега. марҳамат дар ватсапошон нависед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо ҳатман яктаи лайкро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. мегузарем ба панҷумин трактори фурӯшиямон. трактори Велфанг 804 аст бародари азиз. соли баромадиш 2025 сол. даставка то душанбера аз 25 рӯз то 30 рӯза. иншоалло ки дар Тоҷикистон мерасад. гуфтагӣ ки компрессор дорад. нави пачка аз салон, яъне ки мегира равонтон мекунад. дӯстони азиз, аз завод равонтон мекунад. нархи ҳамин трактор бошад 93 000 сомониш мега. рақамҳои ватсаби ҳам якамон 808 86 86 22 қати метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, тракторҳои калон дархост кардаги буданд. ина марҳамат трактори Yuto 1054 дар беҳтарин ҳолат. хулоса соли баромадиш 2025 сол. даставка то границаи Кулмара. подзаказ тайёр мешавад аз 30 рӯз то 45 рӯза. яъне ки дӯстони азиз, сабиратш мекунанд, даставкаш мекунанд аз давоми, яъне ки 30 рӯз то 45 рӯза. двигател турбонаду дорад. компрессор, кондисионер, MP3, боз дӯстони азиз лук ҳам дорад. гуфтагиай нархи ин трактор бошад 260 000 сомониш мега. марҳамат дар ватсапошон муроҷиат кунед. кадоме ки дӯстони азиз подписчики ҳамин канали мо Насим ТJ бошед, ҳатман дар комментария Насим ТJ ба пеш бинависен. анакнун трактори Волонг мини трактор 504 барои боғҳо. соли баромадиш 2025 сол. даставка то душанбера аз давоми 25 рӯз то 30 рӯза. дӯстони азиз, компрессор дорад. 4 баллони пачка дорад. хулоса аз завод фақат хилд ҳайш мекунӣ шеринар. дар душанбе ки расид қабулш мекунӣ бо нархи 80 000 сомонӣ. марҳамат, занг бизанед. рости гап дӯстони азиз, ҳамин хел наворҳое ки мо мекунем дар YouTube бениҳоят каме. барои ҳамин хотир ҳатман дар канали мо подписатсия кунед. трактори Волонг 804 мебошад. соли баромадиш 2025 сол. даставка то душанбера. гуфтем боз ҳамин хели гапҳо аз 25 рӯз то 30 рӯза. кондисионер, MP3,
компрессор ҳам дорад. бародари азиз, нархи ин трактор бошад 110,000 сомонӣ. то растамошкаву доставкаву ҳама чизиш қати то душанбера мераса, дар ҳамонҷа қабулш мекунем иншоалло. рақамҳои ватсаби ҳамаи акамону дӯстони азиз мондагем ина марҳамат ҳамаи намуди тракторҳоро дорад, доставка мекунад бо нархи арзон. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ноҳумин эълони мо трактори фурӯшии юто 904 аст. соли баромад 2025 сол. заказ аз хитой дар давоми аз 15 рӯз то 20 рӯза. доставка гуфтем то границаи кулмара мебошад. дӯстони азиз, яъне ки тракторҳо бародари азиз фарқият доранд. як хелшон то границаи кулмара ҳастай, як хелшон то душанбера. кондитсионер MP3 люк компрессор дорад. нархи ин трактор бошад 215,000 сомониш мега. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, рости гап анами намуди трактор хидмат бениҳоят маъқул шуд. мини трактор ҳастай Волонг 804 беҳтарин састанида ҳастай. соли баромадаш гуфтем 2025. то душанбера доставка мекунад аз 20 рӯз то 30 рӯза. компрессор дорад. нархи ин трактор бошад 79,000 сомониш мега. бародари азиз, марҳамат метавонед одамое ки трактор харастанд, мини трактор гуфтагӣ буданд, дар ватсапошон муроҷиат намоед. дӯстони азиз, 11-умин трактори фурӯшиамон трактори ро гуфтагиай 904. соли баромадаш 2025 сол. доставка то душанбера аз 25 рӯз то 30 рӯза дар Тоҷикистон иншоалло ки мерасад. кондитсионер компрессор люк дорад. нархи ин трактор бошад 150,000 сомониш мега. рақамо барои тамос 808 86 86 22 қади метавонед дӯстон муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ина марҳамат вақте ки шумо трактора ки хариден, ина плуг хулоса чизилу фреза ҳам яъне ки доставка мекунанд бародармон. ба касоне ки дар коршон бошад, дар ватсаби ҳамаи акамон нависед ва аз номи сомонаимон Насим Теҷе салом разонед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонобод бошед. касоне ки ҳамин навори мо маъқул донишида бошад, ҳатман ба хотири меҳнати мо яктаи лайкро фаромӯш накунед. худованд нигаҳбонтон бошад. зиндаву сарбаланд бошед. хайр дӯстони азиз.